Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Берун аллакай рӯшноӣ хеле рафтак. Неки то ҳол ман видео накардам, чӣ хеле ки мебинед ман тайёр шуда шудам, лекин Салмон намемонад. Ман як ним соат шуд ки ҳаракат кардастам ки Салмон хобаш бараду ман шишта видео кунам, лекин намешад. Рости гап каме хобаш бурдак ва ман гуфтам ки нағз хоб мерафта ягон соат ва тез хеста тайёр шудам, хостам нишаста суҳбат кунем ранги вай дафина, лекин нашуд. 3 бор 4 бор ман аллакай аввали видео сар мекунам, мебинам ки бедор мешавад, бод мерам ва аёдам мебурад ки вай гапои гуфтагим, охирон гапи гуфтагим дар бораи чӣ буд. Ман авози бағалымда гирифтамша, бедор намегӯй ки эми одам хоб дорад. Дӯстони азиз, ман то ҳол мана на видео кардам, рости гап намедонам ки дар вай видео чӣ гуфтам ва чӣ хел шуд вай видео. Не ки ман видео мемонам барои он ки ман бисёри бад гап задам. Намедонам барои чӣ ҳамин як мавзӯъ агар гапзания сар мекунам аллакай тамом мерад. Ва ҳозир ҳамин фикр кардастам ки ман чӣ гапо гуфтам дар онҷа ва чӣ гапоя нагуфтам ман. Анам хел дӯстони азиз, мана Салмона наохобаш. Видео ман гуфтам ки бас дига уже гап назадам, бисёри бад гуфтам ва Салмон хоба задай бедор намешав. Анам хел бегоҳи рӯз да хобаш мебараду, абеси рӯз да умуман не. Намедонам барои чӣ хел шудагӣ ҳастай. Саҳар да муқа хушрӯ хоб намерад. Рӯзона гӯем муқа хушрӯ хоб намерад. Хай худо ба шукр ки шаб да нағз хоб мерад. Не ки то соати 11, ҳатто мешавад дина соат 12 шуда буд қариб ки баъд хобаш бурдак. Анам хел дӯстони азиз, имрӯза влога бегоҳи рӯз да баъд сар кардам. Ман саҳари рӯз кати хестам, ами плитая шудам, витишкая шудам, бисёри баъд аз элит кати кор кардам, дастом хел шох шудагӣ аст. Намедонам барои чӣ ҳозиро амин причатки кардан намехоҳам ва ҳамаша даст кати кардам, беҳад дастом дард кардастанд. Анам хел дӯстони азиз, ман хезам бо бинам кани Сиёвуш хоб будаг, Нилуфар хоб нарафтак, имрӯз кӯча биромадай, намедонам дар куҷо ғалтидай, изораша зонуша дарондай. Хайр ин ҳафта насиб мерам як бай чӣ мегӯянд либос мехарам Нилуфарда бисёртар. хелам овози Сиёвушак. Анам хел дӯстони азиз, ман хезам бинам кани чӣ гапай хонада. Нилуфар қайчия гирифта чизе расм кашида, ҳавай мегӯд ман да бурида тема худат бур. Айз мана зонуша чихе ай кадай дарондай изораша. Бо ман фикр кардам ин куртаҳо як 2 сол мебара. Хай инаш танг буда. Пай сурати чия ба? Бур. Инҷа рӯшнои хушрӯ будаю. Ва харбуза намедонам барои чӣ бинен чӣ хел безеб шудагӣ аст. Ва харбуза буридумша саҳари бинам ки безеб шуда партоимшуна. Берун ҳаво шамол ай овози кӯдакоя трезая пушидам ки то ки вай Салмон Сиёвуш бедор нашавад, барои ки берунда беҳад вағар бисёри бад буда. Хезм мӯҳои Нилуфара шона кунам хушрак, боз шаб вай саршӯӣ ҳастай, пагоҳ садик. Анами хел дӯстони азиз, имрӯз 19-ум, аллакай пагоҳ 20-ум, аллакай сентябрам тамом шудастай дӯстони азиз. Ана Нилуфар бурида шудак, вай сурати чия? Кошка. Ам магнитоя сурат кашидӣ? Молодец шумо. Бас қайчия бурдамон бо вай накунӣ. Ягонҷото назани қайчия. Якта қайчия гирифтемша садик бурдакша. Хе қайчия бармона кун. Апаснява. Хай бурам телевизора там. Аккуратно. Кулчаҳои вай рӯзанги мо беҳад бамаза шудагӣ ҳастанд ки ман ҳам шир, ҳам равған андохта будам дар ношонда. Ба яке аз тамошобинон наистанд ки апа Нилуфар шумо қа бисёр нон мекунед. Дӯстони азиз, ман кулча мекунам, нон мекунам, чӣ хел гӯям, чанд рӯз мебаранд ва на танҳо худ мо мехӯрем, ман бо очам дароӣ мекунам, бо мана хисрум омадаган амакимшон дароӣ мекунам,
Сиёвуш хестай тарсонди ба сиёвуш. Ҳем мой саршибидан чиқашдай. Ва очам минониз. Ино ҳами хел шудаги ҳастайда. Ман кулча мекунам, нон мекунам, ман гӯем вай бо як 5-6 тиша очам дароӣ мекунам. То тамом шуданша бо очам ягон вақт нон пазан агар ҳатман бо як тадида ноншона мо дароӣ мекунанд. Ҳама хел ҳастай ва чихел гум ҳама вақт ман бисёр мекунам ки то ки ҳамада тақсим кунам гуфта. Анами хел ва ҳам хай ҳаво салқин шудаги ҳастай кӯдако мехӯранд нон. Анами хел ва холодильник даб мемонам ки дер вай кунам. Чӣ мегӯянд? Хамир кунам гуфта барои мин дер. Агар дер чиқа мин 3 рӯз бисёри бад барад. Агар 3 рӯз ёки амин 4 рӯз мебарад тамом мешавад. Худаш амин нони гарм, нони свежи бошад, ам якум рӯзда бисёриш мерад. Хезен сиёвуш арақ кадай. Хай рафтем хона равем болои полда хобем. Ва коғази бумагаҳо ва ё мусури коғазҳо дар куҷо намуҷо бар парта. Ба шонаи биёр моша шона кардам. Хай рафтем хона равем сиёвуш. Хай. Яблоко тям-то? Ангур мехӯрӣ? Гир манам пиёлада об рехтаги ахир. Вай стирка як гала мешана нагирифта ҳечка нагирифта чидота. Салмон хоб ана диде. Ман як соат озиш шудам интернетда. А Салмон бедор наштай хобе. Хайло хоб равад не ки ҳаминаш безеб ки бегоҳи рӯз да хоб мерад. Саҳар да хо равад ё ки абед да сатои масалан 2-3 да хо равад нағзай. Шоната биёр вай Нилуфар. Ман ҷа болишта овардам гуфтум кати Салмон каме дам гирам ки нашуд. Шонаи биёр Нилуфар. Дӯстони азиз соат аллакай 8 вай 9 шуда ва ман на кӯдакоя сарошон наштам ҷобаҷо кардам шуна ҷоя каме парада кардам. Имрӯз ман ами плитая духовкая дарун берунаша ҳамаша шуда тоза кардам. Аз литкати полнисти ва бо бегоҳи рӯзда витишкая низ шуда тоза кардам. Чихеле ки мебинен тоза ҳаста ялаққас кадистай. Амин азели кораш зур тоза мекунад ту. Лекин беҳад ами химия ҳастай, опасни ҳастай ки ва дасти одама дабдала мекунад гӯем. Беҳад амин ваяш безебай. Не ки зур тоза мекунад, хушрӯ тоза мекунад. Любой чизе гӯем ва ёша руғаниёша тоза мекунад. Чӣ хеле ки бошад набошад руғаниш. Анам хел дӯстони азиз тамом рости гап ман имрӯз дига ҳеҷ кор накардам. Фақат кӯдакоти машғул будам рости гап вай чӣ мегӯянд беҳад амин сиёвуш Нилуфар имрӯз хулигани кардан айқафои ҳаваё будам ман ва хонаҳоя рости гап ҳеҷ кор накардам. Пагоҳ насиб иншоалло бо корубор умуман гӯем ҳамин ҳафтаи вай мешад серкорӣ мешад ба фикри ман. Алам хел дӯстони азиз Салмон уже мана файро дорад. Чӣ хеле ки мебинен ҳози успокоит карда омадамша не ки бобинен чӣ хел файро дорад. Хайр дӯстони азиз дар паноҳи худо бошед. ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед. лайк монданро фаромӯш накунед. Обуна шавед ва фикротонро комментарияда нависед. Хайр дӯстони азиз.